бахшида ба рӯзи байналмилалии осорхонаҳо дар осорхонаи миллии тоҷикистон иқдоми байналмилалии шабе дар осорхона баргузор гардид. масъулин ҳадафи баргузории барномаи фарҳангиву фароғатии шабе дар осорхонаро ҷалби ҷомеаи шаҳрвандӣ ба таъриху фарҳанги мамлакат, боло бурдани ҳисси ватандӯстию худшиносии миллӣ, бедор намудани ифтихори ватандорӣ дар ниҳоди насли наврас ва ҷавон арзёбӣ намуданд. сокинону меҳмонони шаҳри душанбе дар ин чорабинии байналмилалӣ фаъолона иштирок намуда аз тамошои он ғизои маънавӣ бардоштанд. дар ин рӯз ҳамчунин дар баробари ширкатҳои ватанӣ ва сокинону меҳмонони пойтахт намояндагони корпусҳои дипломатии муқими Тоҷикистон низ иштирок намуда хӯрокҳои миллӣ ва ҳунарҳои мардумии худро муаррифӣ намуданд. сафорати ҷумҳурии Корея низ бо камоли шодмонӣ дар ин чорабинӣ иштирок намуда фарҳанги кореягиро муаррифӣ менамуданд. аз ҷумла мо гӯшаи каллиграфияи кореягиро бо истифода аз алифбои хоси мо хангил омода кардем. инчунин ширинии суннатии давгонаро ки дар силсилафилми машҳури бозии калмар намоиш дода шудааст муаррифӣ намудем. ин як имконияти хеле хуб барои баён намудани як порчаи фарҳанги Корея ба сокинони Тоҷикистон гардид. умедворем ки ин чорабинӣ боис мегардад ки шаҳрвандони Тоҷикистон бештар бо фарҳанги Корея шинос шаванд. барномаи шабе дар осорхона бори аввал соли 1997 аз шаҳри Берлини Олмон оғоз гардида солҳои баъдӣ дар давлатҳои Аврупо ва Амрико гузаронида шуд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон иқдоми байналмилалии шабе дар осорхона бори нахуст аз ҷониби осорхонаи миллӣ 18 майи соли 2013 гузаронида шуд. инак имсол маротибаи 11 аст ки иқдоми байналмилалии шабе дар осорхонаи миллии Тоҷикистон гузаронида мешавад. солҳои охир барномаи шабе дар осорхона дар аксари давлатҳои ҷаҳон аз ҷумла Тоҷикистон низ баргузор мегардад. дар ин шаб бисёре аз осорхонаҳо пас аз ғуруби офтоб то нисфи шаб дарҳояшонро ба рӯи тамошобинон боз менамоянд. мақсади асосии ин иқдом муаррифии захира, имконот, иқтидори осорхонаҳои муосир ва ҷалби тамошобинон ба осорхонаҳо мебошад. ба истиқболи рӯзи байналмилалии осорхонаҳо муассисаи давлатии осорхонаи миллии Тоҷикистон барои сокинону меҳмонони Душанбе маҷмӯи васеъи намоишҳои фарҳангӣ омода карда буд. фаъолияти осорхонаҳо ҳамеша дар мадди назари ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад, зеро осорхона маконе аст ки ба воситаи ёдгориҳояш метавонад ба ҳиссиёти тамошобинон таъсир гузошта шахсро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ, арҷгузорӣ ба осори таърихӣ, зебоипарастӣ ва дарки олами нафосот тарбия менамояд. агар як паҳлӯи муҳими фаъолияти осорхона ҷамъоварӣ, нигоҳдорӣ ва муаррифии осори таърихиву фарҳангӣ бошад, пас паҳлӯи дигари фаъолияти осорхона пеш бурдани амалҳои оммавӣ маърифатӣ мебошад. яке аз чорабиниҳои муҳиме ки дар байни дигар чорабиниҳои оммавӣ маърифатии осорхона мавқеи хоса дорад, ин баргузории рӯзи байналмилалии осорхонаҳо мебошад, зеро он ҳамчун ҷашни касбии тамоми кормандони осорхонаҳо маҳсуб мешавад. дар маҷмӯъ муассисаи давлатии осорхонаи миллии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ифтихори рӯзи байналмилалии осорхонаҳо дар доираи иқдоми байналмилалии шабе дар осорхона 24 барномаи гуногуни фарҳангӣ барои сокинону меҳмонони пойтахт пешниҳод намуд. воқеан ин иқдом имкон фароҳам меорад ки осорхона барои қишрҳои гуногуни ҷомеа дастрас ва ҳамчун макони ҷамъиятӣ баҳри баргузории намоишҳои фарҳангӣ муаррифӣ шавад.